ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. шаби гузашта байни ситораи UFC дар вазни миёна Ҳамзат Чимаев ва топови ҷангвари вазни миёна Пауло Коста муноқиша шуд ва қариб буд ки онҳо занозанӣ кунанд. Пауло Коста ин кори рухдодаро чунин шарҳ дод: ӯ тарафи ҷангварони майдаҳак зурӣ мекунад, аммо на тарафи чунин ҷангварҳо ба монанди ман ин чизро медонистам. ман дар он ҷо бо мураббии Нейт Диаз будам ва мо дар ҷуҷитсу тамрин карда истода будем. Чимаев низ дар он ҷо бо дастаи худ қарор дошт. ӯ тамрини худро ба анҷом расонд ва баъд бо дастаи худ омада тақрибан 10 дақиқа моро тамошо карданд. баъд ӯ ба ман муроҷиат карда гуфт: эй Коста. ман ба назди ӯ рафтам ва ӯ аз ман пурсид ки ту оиди ман чӣ гуфтӣ? ман дар ҷавоб гуфтам ки ту чӣ, бо ман ҷангидан мехоҳӣ? Ҳамзат гуфт ки не, ман ҷангидан намехоҳам, танҳо мехоҳам фаҳмам ки ту оиди ман чӣ гуфтӣ? ман дар ҷавоб гуфтам ки ман бо ту ҷангидан мехоҳам, агар ки ту Нейт Диазро шикаст дода тавонӣ. баъди ин суханҳои ман Ҳамзат шах шуд ва гуфт ки хуб, биё ҳозир меҷангем. ман розӣ шудам, аммо ҳамаи дастаи ӯ байни мо даромаданд ва намонданд ки ман ба ӯ наздик шавам. Ҳамзат сахт тарсид. маълум буд ӯ бояд донад ки ба ман одами бисёр даркор нест. ман як худам танҳо мегардам ва туро низ ман як худам мезанам, ҳатто бо як даст, гуфтааст Коста. ва дӯстон, ҳамчунин оиди ин муноқиша мураббии Нейт Диаз Ҷек Шилдс ки бо ҳамроҳии Пауло Коста буд фикрҳои худро баён кард. Ҳамзат чанд маротиба ба Коста гуфт ки биё биҷангем, биё хиди ҳозир меҷангем, аммо ӯ вақте ки ин суханҳоро мегуфт ба поён фаромада рафтан гирифт. ин кори ӯ бисёртар ба монанди дар назди камера кор кардан буд. агар ки ту бо Коста ҷангидан мехостӣ, пас ту бояд ки ба қафас медаромадӣ ва ба ӯ ҳамла мекардӣ, на ин ки дар беруни қафас истода мегӯӣ ки биё биҷангем. ин чиз ба монанди сустӣ менамоид ва рафтори ӯ ин намунаи фалшиви гангстер аст, гуфтааст Ҷек Шилдс. дӯстон, ба фикри шумо Ҳамзат бояд ки дар ҳамон ҷо бо Пауло Коста меҷангид ё ин ки кори хуб кард, чунки ӯро дар пеш муҳорибаи калон интизор аст? метавонед фикротонро нависен ва бояд гуфт ки ин кори шударо UFC метавонад ки пеш баранд ва муҳорибаи онҳоро дар оянда ташкил кунанд. ҳозир боша Ҳамзат Чимаевро рӯзҳои истироҳатӣ меомадагии муҳориба зидди Нейт Диаз дар муҳорибаи асосии турнири UFC 279 интизор аст. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки барои ҷангвари эҳтиётӣ шудан дар турнири UFC 280 омода аст. худи ҳозир иҷозат барои муҳориба гирифтам. 8 ҳафта баъди ҷарроҳӣ ба тамринҳои пурра бармегардам. омодаем ки дар турнири UFC 280 баромад кунам, навиштааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнири UFC 280 ин муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махаҷи ва Чарлз Оливейра мешавад ва чӣ хеле ки мебинем Волкановский сахт соҳиби ин камарбанд шудан мехоҳад. аммо дӯстон, мо умедвор мешавем ки ин муҳориба баргузор мегардад ва ҳам Ислам ва ҳам Оливейра ба муҳориба мебароянд. худи Оливейра боша шаби гузашта гуфт ки барои муҳориба бо Ислам чӣ гуна омода шуда истодаанд. ман ба мураббии худ Диего Лима гуфтам ки ин дафъа ман ҳамаи корро дигар гуна мекунам. ман ягон маротиба ба Амрико пеш аз муҳориба ин гуна барвақт омадагӣ набудам. ин дафъа мо ба макони муҳориба 20 рӯз пеш аз муҳориба меравем. агар ки ман хато накунам, бо ман тақрибан 15 нафар мераванд, яъне қариб ҳамаи аъзои дастаи ман. одамоне ки ба ман кӯмак мекунанд бо ман ба Абудаби мераванд ва ман фикр мекунам ки ин калид барои ғалаба аст. аз ҳама асос ман ба он ҷо мерам ва фикрҳои худро ҷобаҷо мекунам, гуфтааст Оливейра. дӯстон, шояд ки ман хато кунам, аммо ба назарам Чарлз Оливейра бисёри бад дар фикри муҳориба дар Абудаби аст, ё ин ки ӯ бисёр интервю медиҳад. умуман ба назар чунин мерасад гӯё ки Оливейра аз ин чиз нороҳат аст. умедвор мешавем ки ин чиз проблема намешаваду Оливейра бо формаи хуб ба муҳориба мебарояд.
чунки мо ва шумо муҳорибаи беҳтарин мехоҳем. вақте ки ҳар дуи ҷангоро дар беҳтарин формаи худ ба муҳориба мебаранд, муҳориба низ муҳорибаи беҳтарин мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.